Боз ҳам ҳамун мисраҳо дар ёдум мезана, бовар кун. Зи шири шутур хӯрдану сӯсмор арабро. Салом алейкум ва раҳматуллоҳ. Хайр, ростига, бародари азиз. Ина мебинем, ки чӣ хел меҷӯшанд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Бародарои азиз, бениҳоят тамошои мо ҷадид рафтестем. Мақсад ки чӣ гуфтанем, ҳар рӯза тамошо дорем, ҳар рӯза то обеда, то намози пешина мерем сайру гашт, баъдон меем. Яна имрӯза меброем, ба фикрам, ки шаҳри Ҷидда мерем. Ҳама састаи мо ҳама ҷамъ, ҳама састав ҷамъ. Чо кади омадӣ? Ҳамон ҷамъ шидастем. Ина миҷарад ин автобус мо дар берун моро интизорай. Дина вақт имрӯз касал шудам сахт, дина ба спор омад, гири бурдакам, бурда капел папел бурдам, ай ҳисоби ҳамин раҳбарат худаш буд ҳамара. Вай, дар ҳамин чӣ Споря файрӯка дар ҳамин чӣ бидаеда. Вай, ҳамин хонаи худо ки омада. Раҳбарат ям онҷа. Мақсад ки ини касал шид. Касал мешавам. Мақсад ки касал кишид, ами дар ҳисоби ҳами чӣ монастанд? Албатта, шахсоне ки ба визаи умра доранд, яъне бартарии визаи умра дар он аст, ки яъне страховка мегӯянд, аввай суғурта дар дарунаш дохил мешавад ва чӣ касале нашуд, ҳоҷии муҳтарам, алҳамдулилло, ки ёрии таъҷилӣ чӣ хеле ки дина мо вай кардем, сабт кардем, омада бегиранд ба яъне ҳамон больница. Госпитал, ба больница бурда, ҳамаи табобат аз ҳисоби ҳамон суғурта, яъне ҳамон страховкаи визаи умра мешавад. Ин аст бартарии визаи умра. Ононе ки визаи туристӣ доранд, яъне ба онҳо дахл надорад ва онҳо аз пули худашон чӣ мекунанд. Ана дидем. Агар бародар, омадед, шумо мисол, ҳамин шахсони калонро, мисол, мо тавсия медиҳем, ки фақат визаи умра бо ширкатҳои, яъне гӯем, ширкатҳое ки вай умра ҳастанд, мекунанд, а? Умра менамоянд, яъне, ҳамин ширкатҳои расмӣ биёед, ки шумо ягон камбудӣ нашавад аз ваятон. Алҳамдулилла, рафтем, дина таобат кардан бародара, ягон мушкилӣ набуд, ягон чизе нагуфтанд. Ва ростига, ман ҳама рӯза якҷо тамошо рафтаистам, ҳама рӯза. Ай пас ай ҳамин намози пешин медрои, дига то рӯза, ай намози пешин то рӯза, то мақсад тавоф мекунӣ, дар хонаи худо намоз мехонӣ, ҳар саҳар то обеда дар тамошоем. Имрӯз худо насиб кунад, ки ҷо мерем, ака? Имрӯз мо сафар дорем ба шаҳри Ҷидда, шаҳри Ҷиддае ки иншолло онҷо мома ҳаво дафн шудааст. Иншолло дар ҳаққаш дуо мекунем. Дар роҳ ба бодиёҳои, яъне арабҳо мегузарем, шутурҳоашонро, шири шутурро низ мехӯрем ва иншолло ҳамаро мебарем баҳри Сурх, дар киштӣ савора мекунем, ки камтарак табашон болида шавад ва аз он ҷо боз бо қувват як вай ибодаташонро давом медиҳанд, иншолло. Ина сарбаланд боша, ина ҳама сарҷаманд. Иншолло ки меброем, мерем. Ина бародаро, шири шутур мебарам. مكان الجمل هنا، مكان الجمل هنا. آجان محترم، ما آمدن به نزد شترها. ایشان میفرماییم کمتر از اونها نظر میکنیم، از اول بودیانشینا اگر کسی السلام جایز است، علیکم. مرحبا والله. شیر شتر الله. میخوریم سلام. و انشاءالله که میرویم بعدتر به سوی جده. بعد. Дорогие друзья, мы в пустыню приехали, точнее, где обитают верблюды, а где, альхамдулиллах, обитают бедуины. Раньше арабы так жили. Посмотрим на это создание Всевышнего. У кого есть желание, попьет молоко. И, иншаллах рахман, это, дальше продолжим. Вот как видите, слева у нас, вот, поэтому, чтобы вспомнить историю, как они жили, это очень хороший урок такой назидательный будет для нас. Ана шутуро дуромадем. Далее. Хоб, ина расидем ҷои шутуро до, бародарои азиз. Ҳамина шутуро, ина шутуро. Агар кадоме ки нияти шири шутур нӯшидан дошта бошад, якҷо баъд иншолло мерем, менӯшем, ҷамъ шавед. Кадоме надошта бошад, мушкил тамошо мекунем. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ина шутуро, ина шутуро. Дидам, шири шутур мехарида, шири шутур, шири шутур, ин шири шутур. والله عجيب. ريال. Салом алейкум ва раҳматуллоҳ. Шири шутуро инҷа дар шаҳри буда, мо дар шаҳри Мадина хӯрда будем. Мо ина биҷо омадем. Эй бобои шах, чиқа шуд, чиқара шутур, чиқара шутур. Ай, ана саломат бошед, саломат бошед. Ин автобуси мо ҳам фуромада, ама бародаро. Ҳама фуромадан бародарои мо. Хоб. Шири шитра. Яъне ҷӯш несташ. Ма ҳамонро гуфтаистам, охи я сувор шам. Ҳавои чи сувор мешиша? Бия, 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 сувор шем, сувор шем, сувор шем, сувор. Мезук шана мехӯрем. Ин Ҳоҷӣ? ин бисёр одамон мепурсанд, барои чи аст мезук шутури, барои касалиҳои сирояткунанда, барои рак. Ва бикам. Мазма хӯрдагӣ бисёр хӯрдагӣ. 20 риёл аст ин барои шумо дар Хайна, бародарои азиз, ҳама шири шутурхӯриву хӯрдитан. Ин шириш хелда мезукиш хеле бошад. Астағфируллоҳ, астағфируллоҳ. Шириш хеле э. Хӯрдӣ? 10 риёла. Эй, дар корам нест. Куҷо рафтӣ? Бихӯр. Алҳамдулиллоҳ, шири шутур. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Э, зинда бош, бизан. Бизан. Хоб, хайна ҷо шутуру. Хайр, рости гап, бародари азиз. Ина мебинем, ки чӣ хел меҷӯшанд. Хайр, намедонем, ки ҳамаи химо вақтш ҳамин одамое, ки дар деҳот каноҷа говомонро чӣ хеле меҷӯшидем, ҳамаи ҳама ҳамин ҳайвон ҳамон. Шутур, гов не, шутур тамом. Боз ҳам ҳамон мисраҳо дар ёдам мезана, бовар кар. Зи шири шутур хӯрдану сусмор арабро небиё мегам. Боз ҳамон мегӯяд, теппаи хита таъриф кун, ба кӯи дигарон нарас. Ман кӯи ягон так дарасида нестам. Ягон чи вай нест, чо қидими зиёдтӣ надора, ягон вай нест. Хайр, ҳамин шутур да, ҳамин хеки дар ҳамин рӯи калташӯри мо добара ҳамин шутурҳо бисёр ай. Ягон вай нест, интересныйӣ ҳам надорад. Ягон не, не, не. Ҳозир шутур об хӯрд, ини дастошa шушт. Ина хай чӣ буд? Я ҳамин ҳанги гов читана ира бикапам. Ини шутур об хӯрд, ай мардак омад, дастош шушт, рафт дид. Тоба, тоба, астағфируллоҳ. Назан, та назан, та тавай. Назан, та эҳтиёт кун, эҳтиёт кун. Бобои ҳоҷӣ, хӯрдиши? Намедонам, арақ кардаган, арақ кардаган. Фақат биши агар, биши агар. Видео кунам, видео ҳоҷӣ, видео рафтед. Мезанем, ки мо успеть мекунем. Ҳоҷӣ, рисак ки хесеса. Нест, ё. Ҳуша бага мегира, рав, рав, ҳоҷӣ, рав. Умедворем, тух намекунӣ, як мошина намезанӣ, иншоалло. Хайр омадем. Чӣ бишнем? Ҳамин симхор усто гузаштӣ, тамом. Э, хе, напар, напар болои вайда. Ба даҳана. Э, вай чем хи поча теси ку мегзари, тамом. Бисмиллаҳи раҳмону раҳим, бисмиллаҳи раҳмону раҳим. Рафти, ҳоҷӣ. Бисмилла, Аллоҳу акбар. Шти, ҳоҷӣ. Ҳоҷи, танаша бо қафа. Ана биши, ак биши. Биши, тамом. Бисмиллаҳи, Аллоҳу акбар. Боши. Шака. Дигар чигар надора. Ай пеш, ай пеш дараз. Ай пеш офи. Ай пеш ина. Каба тараф Мадина мера. Не, падараш мегазохи. Намехезаи. Ба фикри мин гаштамеш ниҳоҷӣ. Шумо ақиби бадаштед. Сурат миҷа. Гирифтӣ? Телефон нагирифт. Я гова мемоне пеш, я меқапи, ҳоҷӣ, ина меқапи, оз яке назанад бу. Биҷа. Ина бародарои азиз нам миёӣ. Али хоп. Али хоп. Хоп. Ханам гирд ба гирд ҳама инам ке штра, инам ке меоянд. Ҳама ҳоҷиё, ҳа, ҳам класс. Феррариё ва Рейндж-Роверҳои бодия мегӯянд инро, ки беҳад ба қувват аст, як мӯъҷиза, як так худовандӣ ҳастанд, алҳамдулиллоҳ. Ина бародаро ҳама гирд ба гирд штра инам. Саворам шуд яка ҷисмро. Сувор шудем, нахеста ҷош, натонист хеста, вазм мемада. Хайна. Мезикша. Филм мегира, и қирмишта. Я балай қир мегиса. Ҳамин қам хай барои табобатӣ, барои касали рак дар кор буда, кадоми касали рак меган, ҳамин фоида дошта. Боқӣ сарбаланду хонобод бошед, Худо нигаҳбонтон, бародарои азизум. Сарбаланд бошед.